Ина бардорона стена шпаклевка зааги нестай. Потолок уже тайёрай. Погиза потолок ранг зааги шпаклевка тайёрай. Ҳозир мегзарем ба қисми шпаклевка зани танаи стена. Веранда ина потолоки веранд. Видеош хай каналда ҳастем, метавонед дар омада тамошо кунед дӯстон. ва дастгирро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии моаст ва касоне ки меҳмонед ҳатман дар омада обуна шавед дар канали мо ва аз видеои нави мо бохабар бошед ва ба хутона ягон чӣ ёд бигиред дӯстон. ина калидор қатъи полнин ҳамиҷаро ҳозир шпаклевка мезанем. бародаро ҳозир шпаклевка мезанем, баъдан бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем иншаалло худо хоҳад. ва бародаро шпаклевкаро ба валик мезанем. ина ма навор кардагием, бояд дар наворҳои пешина ҳам ҳаст, метавонед бидоред тамошо кунед. вале қатъи мезанамш хидмтоқаем, бароям ха камера кардан наметавонам, беамраем хидмтоқаем. неки яҷо камтар камера кардагием, шпаклевка сахти баъд намешӯри. ина нигар кунед чӣ хел мешӯри. камтар жидки мешӯри шпаклевкара. камтар жидки мешӯриш, баъдан метавонӣ вале қатъи ҳам хеле катат кунӣ, а як лаву баъд рыж кунӣ. ина шпаклевкаи шӯридагии мо. баъд мо ҳам шпаклевкае ки задестем, ҳамин шпаклевкаҳомона ҳамаша клей дохтестем, клей пева. якда намуд клей дорем, як намудчай. инаҳа ва дорем клей певаи қазоқӣ. ҳозир ушам нишон медиҳам. ина клей певаи қазоқӣ. мада бисёртар ҳамин клей пева махтур шид. қазоқӣ клей зурай, ҳамин сатилои кабуча масен хел савсча бо ҳасте сатилои сирхеш. и клео зурай мада ганда махкул шид. крепки бад меқапа.
سلام علیکم دوستان و بینندگان و مخلصان دائمی شبکه ما. روزی هر یک شما رو بخیر شدی میگم دوستان عزیز. ویدیو کردیم که پیشه ریمون بدک پیشه شپکلوفکا زنیمون یا دوستان بعد شپکلوفکا زدن ویرانتا شپکلوفکا زیم پاوگزا قطی کلیدور یا شپکلوفکا زدگی تیوره شکریت کردیم و تیوره فقط обойзаниш мондагиай пайнаи потолока шпаклёвка заҳаги сафеда ирам ҳозир ремонт мекунем. худо хоҳад гирдванаш дигар ранг меояд, байниш дигар ранг. ирам бо як ремонт мекунем. дӯстони азиз, ина ин хонаам шпаклёвка задем. ишам шпаклёвка падабои тайёрай ё краска ё обой фарқ надорад. ина тайёрай потолокшам задагӣ ҳама тайёрай. полша краска кардисем, як ва полшам краска карда рафтесем. ина стена ҳама шпаклёвка задагиай. фақат нами откосо мондагиай. откосора гипсокартон қати мезанем ё ки шикатурш мекунем. ин ба хайр оқакорӣ нестай. шамишоро мезанем я нима мекунем. дӯстони азиз, ина ин хонара стенаша дим слой шпаклёвка зем буд кардем. дим слоя луна тарай кам-кам метавад тариш. потолокш мондагия. потолокшо фуген шпаклёвка ҳечи назадем. потолок гирам насиб боша шпаклёвка мезанем, фуген мезанем, потолок гирам тайёр мекунем. ҳозир ҳамаи хонаро ман шумо нишон метавонам дӯстон ва подписчикон. пешаи ремонт ҳозир фақат шпаклёвка задем. ин шпаклёвкаи задагӣ монад. шпаклёвка тарай кам-каму шпаклёвка задагӣ. откосо ҳамаи даро мондагӣ. откосоша баъд мезанем. инаи хонаам ина шпаклёвка задагӣ тайёрай. ишам насиб боша. ин хонаам падабои абои меояд. шпаклёвка зем шукрит кунем, барои падабоя тайёр кунем. фақат потолокш мондагиай. потолокша майда-майда фуген задесем. баъди фуген задан, сетка задан мегардем рангш шпаклёвка мезанем, баъдан рангш мекунем. байни ин потолокда абр меояд дӯстон. аввал шпаклёвка мекунем, баъдан эмулсияи кабути осмонӣ мезанем, баъдан байни ҳамида абр мезанем. худо хоҳад пешкаи шумо мегардонамш. ҳозир ин хонаам пешаи ремонта. ина танаи хона шпаклёвка зем тамом. шпаклёвка муаллима ина тарайёлӣ метавад шпаклёвкара тариш.
Нам шпаклевка зем. Ай хонара дим слоя зада рафтесем, уже ним зиёча зем будкен. Ина дим слоя, яким слоя она болоай. Дим слоя задесем. Хайна паталокам и фигура ман назадам, хай фигура задаги буд. Фақат мо пределка мекунем ин фигурада. Ранқати ёки ягон ҳилаи дига мекунемаш насиб боша. Баъдан шпаклевкаш мезанем, ранги сусу. Корборои паталокам хеле аёлӣ. Шпаклевка задаги тайёрай бигем ҳам мешавад. Миқадар монда ҳозир 1 соат ним соат дига мекаша. Шпаклевкаро мезанем, тайёр мекунем. Хайнаи паталоки калидор помони тайёрай. Фақат ранг кадан дар корирам гирдванаша. Ҳозир шпаклевка задаги шукрит кадаги тайёрай. Ва бародаро шпаклевкаро ба валик мезанам инама. Вали навор кадагием бояд дар наворои пешина ҳам ҳаста метавонем дорем тамошо кунем. Вали қати мезанамш хидм тоқаем, бароям қа камера кадан наметавонам, беамраем хидм тоқаем. Неки аҷо камтар камера кадагием шпаклевка сахти баъд намешӯри. Ина нигах ки чӣ хел мешӯри. Камтар жидки мешӯри шпаклевкаро. Камтар жидки мешӯриш, баъдан метавонӣ вали қати ҳам хел катат кунӣ, а як лаву баъд рыж кунӣ. Ина шпаклевкаи шӯридагии мо. Баъд мо ҳам шпаклевкае ки задесем, ҳамин шпаклевкаҳомона ҳамашро клей дохтесем, клей пева. Якда намуд клей дорем, як намудчай. Инаҳа. Во дорем клей певаи қазоқӣ. Ҳозир ушам нишон метавам. Ина клей певаи қазоқӣ. Мада бисёртар ҳамин клей пева махтур шид. Қазоқӣ клей зурай, ҳамин сатилои кабуча ҳамаст хел савзча. Бо ҳасте сатилои сирхаш. И клею зурай мада ганда махтур шид. Крепки бад меқапа. Ҳозир ина и буд видео пешай ремонт кардани паталок, стена пешай ҳамаш хидм тоқа будам, ба ҳамин хотир шпаклевка кунира каме кардан натонистам. Неки бародаро ҳам хел катат мекунӣ шпаклевкаро, вали қати катат мекунӣ, баъдан шпател қати мекашӣ, рыжиш мекунӣ. Ҳамин каналда бидроед наворои пешинада ҳасте тарзи шпаклевка задан бо вали. Аю шпател даст қати мезанем ба шпател, аюда вали қати осонтаре буд, тезтарак мезанӣ, кора буд мекунӣ. Ина бародаро хай пешаи ремонт иншаалло ки бо паталока фугем зем ёки шпаклевка кунем, бо вақт шид ягон одам ёфтам, иншаалло ки бо камера мекунам, пешкаши шумо мегардонам дӯстон. Ва инаи дара пеназем ҷои дар кушод будак. Ина шпаклевкаш кадагием оли қоқ нашуда, қоқ шавад, баъд бояд слоига шпаклевка мезанем, рыжиш мекунем. Баъдан обналичка меояд. Вақте обналичкаи 5 то 7 сантиметр обналичка омад, ира палубон маҳкам мекунад. Абоя мезанӣ, баъди абой обналичкаи гирдванаи дара мезанӣ. Ина гирдои даро ҳамаш обналичка меояд. Ина дарои задагӣ мо. Ина даро. Ҳадаи паталок мона якам тарак ҳозир сафед кардаги как нада, ҳамин хелам базе бая. Бо ҳамин фигураи гирдванаша якам тарак пределка мекунем, дигар ранг қати бо базетарак меояд ба фикрам. Ина сон ремонт тои кардагии мо ина бародарон. Ва дар комментария нависонда буданд ки ҳамин декоративкаи задӣ наметавонад чӣ хели декоративкае. Ина бародаро имрӯз камтар рӯшантарай. Ина декоративкаи мо метавонад.
Ина декарашка дар сенаҳои пастсафка. Ина декарашкаи задагӣ. Ина декарашкаи мо дӯстон. Касоне ки дар комментария нависонавӣ ки наметавонӣ чӣ наву декарашка ина бародаро. Шумо метавонед ҳамахе декарашка бизанед. Метавонед дуруни свети сирхдай камтарак рӯшанида қасоз ба фикрам наметавонед наоборот и соз метава. Ина декарашкаи задагӣ типа сангвори меояд. Ина болои идахаи галоген меояд, баъдан рӯшанӣ кунад бо базеб мешавад. Ира лак мезанем бародарон, оли мо лакш назадем. Ира ҳатман лак мезанем. Ина сенаҳои пастсафкаи тайёр. ранг ҳамаи чишқати. оли байнаша телевизора бизани галогенро гирён кунӣ, бо гизалаи бад меяд. Вақти абой пабой ҳамаро зади тайёр кардӣ. ина давраи бировардагӣ гирзоана да лента меояд. ина лента меояд, баъдан галоген меояд. хайр сон паноҳи ҳаматон ба худо. бо навор мекунам, иншоалло пешкаши шумо мегардонам. ва дастгириро фаромӯш накунед дӯстон, чунки дастгири шумо пешравии моай. касоне ки меҳмонед ҳатман обуна шавед бародаро ва лайка бомонед беҳтарин мешавад. агар имкониятш бошад дар имо ватсап бо позитсия кунед ҳамин видеои моро дӯстон. аз ҳама миннатдор мешавам ва паноҳи ҳаматон ба худо. бо пешакӣ навор мекунам, пешакӣ корора бо задан кам кам навор мекунам, иншоалло пешкаши шумо мегардонам.